Ба номи Худованди бахшандаи меҳрбон. Дӯстонам, медонам, дарди фироқ сахт аст. Дур аз ватан, дур аз бастагон бисёр сахт аст. Яке аз фироқи зану фарзандон, яке аз фироқи падару модару ёру дӯстон ранҷ мекашад. Медонам, ҳаргоҳ ки дарди ҳиҷрону сӯзи фироқ туро ба ниҳоят расид, махсус вузӯъ бигир ва дар хилват бо Парвардгори хиш розу ниёз кун. Ӯ ки садои туро мешунавад, ӯ ки ҳозиру нозир бар ҳамаи аъмоли бандагонаш ҳаст ва аз падару модар нисбати ту меҳрубонтар аст. Чӣ басо нафароне буданд, ки дур аз ватан чӣ умеду орзуҳои зиёде доштанд, аммо ҷасадҳои беҷонашон ба назди ёру дӯстонашон оварда шуд. Чӣ басо нафарони зиёди бигуноҳ зиндонӣ шуданд ва чӣ басо нафарони зиёде сиҳату саломат рафтанд, аммо бемор ба назди падару модарашон оварда шуд. Дӯстонам, паноҳ аз ин ҳама нохушиҳо ба сӯи Худованди хиш кунем. Вой ба рӯзи касоне ки рӯи ниёз ба сӯи дигаре доранд. Чӣ басо нафаронеанд, ки аз ёди Худо ғофил шуданд, Худовандро фаромӯш карданд, даст ба шаробу дуздиву зино заданд ва бо аъмоли зишту нописанди хиш шайтонро аз худашон хушҳол карданд. Паноҳ аз он рӯзе ки бозичаи дасти шайтон шуд. Аз ҷумлаи касоне набошем, ки Худоро фаромӯш карда бошем. Касоне ки Худоро фаромӯш карданд ва Худованд низ ононро ба фаромӯшӣ хоҳад гирифт. Худоё, паноҳ аз он рӯзе ки туро фаромӯш кунем ва ту ҳам моро ба фаромӯшӣ бигирӣ. Парвардгоро, моро ҳеҷ гоҳу ҳеҷ вақт танҳо нагузор ва нафсҳои моро ба дасти худи мо ва магузор, ки аз хатокорон хоҳем шуд. Дӯстонам, Худованд дуои ғарибро мепазирад. Дар ҳаққи дӯстоне ки бигуноҳ зиндонӣ шуданд, дуои хайрро фаромӯш накунед ва дар ҳаққи бародароне ки бемор ҳастанд ва дар ҳаққи мо низ дуои хайр кунед. Мувозиби худатон бошед, амонатҳоятонро хиёнат накунед, падару модарро нигарон накунед. Сиҳату саломат баргардед. Шуморо ба Худои хиш месупорам. Худованд ҳамаи мову шуморо